дуруд бинандаҳои гиромӣ, ҳаводорони барномаҳои таҳлилии шабакаи ҷаҳоннамо, нашри навбатии барномаи суҳбати рӯз манзури шумост. таҳлилҳо ва мушоҳидаҳои вақтҳои охир нишон медиҳад, ки нарху навои маҳсулоти ғизоӣ ва ҳатто молу ашёи рӯзгор дар бозору мағозаҳои кишвар ба якборагӣ рӯ ба болоравӣ дорад. ва таҳлилгарони масоили иқтисодӣ бар он назаранд, ки ин ҳолат на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар аксар кишварҳо вуҷуд дорад. дар барномаи имрӯза роҷеъ ба ин масъала ҳамсӯҳбат мешавем бо сардори раёсати таҳлили масъалаҳои соҳибкорӣ ва рушди бахши хусусии Маркази тадқиқоти стратегии назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Аминҷон Одиназода. бисёр хуш омадед ба барнома ва дар оғоз ба унвони коршиноси соҳа бигӯед, ки ҳолате ки айни ҳол дар кишвари мо дар ҳамин самте ки болотар қайд кардем ба вуҷуд омадааст, то кадом андоза нигаронкунанда аст ва сабабҳо, омилҳои аслӣ ба вуҷуд оварандаи ин раванд чиҳо буда метавонанд аз ёни шумо? чунин вазъият на танҳо дар кишвари мо, балки дар баъзе кишварҳои ҳамсоя ба назар мерасад, ки дар пай сабабҳои гуногун дорад. мушоҳида мегардад, ки имрӯз баъзе шаҳрвандон аллакай дар таҳлука афтоданд, ки масалан ба чунин вазъ, яъне ки чунин вазъ то куҷо идома меёбад ва талабот ба маҳсулоти ғизоӣ ва дастрас намудани он ба масалан нархҳои нисбатан арзон чӣ гуна мешавад. албатта ин то андозае нигаронкунанда аст, вале оно бояд, шаҳрвандон бояд огоҳ бошанд, ки имрӯз кишвари мо масалан дар мавриди истеҳсоли маводи аввалияи ғизоӣ, яъне тадбирҳои муассир андешида истодааст. мо дида истодем, ки маҳсулотҳое ки имконияти онҳо дар кишвари мо вуҷуд дорад ва ба ин васила имконияти таъминоти бештари аҳолӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ вуҷуд дорад, тадбирҳо андешида истоданд ва захира ҳаст ва онҳо бояд нигаронкунанда набошанд ва ин як муваққатӣ аст. ва фикр мекунам бо аз рӯи нуқтаи назари иқтисодӣ ва ҳосилнокӣ ки имсол дар кишвар яъне ба даст омад ва ин имконият медиҳад, ки масалан дар ояндаҳои хеле наздик ин вазъият боз бартараф карда шавад. як камтар равшантар баён кунед, ки аслан кадом сабабҳо, кадом омилҳо барои ба вуҷуд омадани ин вазъият то ҷое боис гаштааст? акнун бинед, дар болоравии нарх махсусан молу маҳсулот омилҳои гуногун метавонанд таъсиргузор бошанд, ки ба андешаи мо муҳимтарини баъзе омилҳои таъсиррасонанда дар масири баландравии нархҳо аз инҳо иборат аст. якум ин зиёд будани ҳаҷми воридот нисбат ба содироти молу маҳсулот. бинед, имрӯз аслан воридоти молу маҳсулот тавассути доллар сурат мегирад ва ҳар ҷаҳише, ки ҳар тағйироти дар нархи доллар сурат мегирад, ин бевосита ба маҳсулоти воридотӣ таъсири худро мегузорад ва боиси баландшавии нарх ба баландшавии нарх оварда мерасонад. бинед, ҳарчанд ки имрӯз дар натиҷаи масалан дар 5 соли охир дар натиҷаи татбиқи барномаи давлатии мусоидат ба содирот ва воридот ивазкунанда барои давраи то соли 2025 ҳаҷми воридот дар ҳаҷми масалан қариб 20% ҳаҷми воридот кам шуда бошад ва дар ин давра агар ҳаҷми содирот 17% боло рафта бошад ҳам, аммо бо вуҷуди ин ҳоло ҳам ҳаҷми воридоти маҳсулот дар муқоиса бо содирот тақрибан 3 маротиба зиёд аст. ин бори дигар яъне нишон медиҳад, ки ҳоло ҳам вобастагии масалан кишвар аз баъзе маводҳои асосии воридотӣ, ки баъзе онҳоро имконияти истеҳсол кардани онҳо дар Тоҷикистон вуҷуд дорад, ҳоло ҳам вобаста аст, ки ин яке аз сабабҳои болоравии нархи маводи аввалия оварда расонидааст. хоб бинед, агар баъзе чизро мо агар дар ин ҷо баъзе омилҳои дигарро агар мо гуфта гузарем, масалан мо мушоҳида карда истодем, ки имрӯз нархи шакар, масалан равғани растанӣ, тухм, орд масалан каме масалан то андозаи баланд. бале, акнун савол пайдо мешавад, ки то кадом андоза масалан кишвари мо талаботи аҳолиро бо ҳамин намуди маҳсулот аз ҳисоби истеҳсоли ватанӣ таъмин менамояд ва чӣ қадар мо ниёз дорем ва чӣ сабаб аст, ки масалан нарх боло рафтааст. аз рӯи таҳлиле ки мо анҷом додем, имрӯз тақрибан то 20% талаботи аҳолӣ бо равғани растанӣ
ва 60% талаботи аҳолӣ бо истеҳсоли орди аз ҳисоби ғалаи воридотӣ ва дар зиёда аз 50% тухм масалан аз ҳисоби истеҳсолоти ватанӣ таъмин мегардад ва шакар ки масалан дар ҳаҷми 374,000 тонна дар як сол талаботи аҳолии Тоҷикистон аст, пурра аз ҳисоби воридот таъмин мегардад. Акун бинед барои чӣ нарх боло рафт? Якум ки масалан бинед имрӯз равғани растанӣ тақрибан 80% равғани растанӣ аз хориҷи кишвар ворид мешавад ва мо мушоҳида кардем ки масалан равғане ки истеҳсоли Федератсияи Россия ҳаст, масалан равғани офтобпараст. Дар Федератсияи Россия мушоҳидаҳо нишон доданд ки дар ҳамин сол 4 маротиба сатҳи ҳосилнокии офтобпараст кам шудааст ва дар натиҷа боиси коҳиш ёфтани ҳаҷми истеҳсоли равған ва содироти он гардидааст. Дуюм, бинед ҳаҷми фурӯши масалан равғани растанӣ дар Федератсияи Россия ба 74175 рубли русӣ баробар гардид ки ин як рекорди нав аст. Ҳамаи инҳо ба нархи содиротии маҳсулот таъсиргузор шуданд ва он кишварҳое ки аз ин ҷо масалан чунин маҳсулотро ворид мекарданд, масалан боиси болоравии нархи якбора болоравии нархи масалан равғани растанӣ гардид. Дигар масалан тухм, мо имрӯз гуфтем ки то 50% имрӯз аз рӯи маълумотҳои мо зиёда аз 50% яъне аҳолии кишвар аз ҳисоби истеҳсоли тухми ватанӣ таъмин мегардад ва боқимонда масалан мо ин нест ки мисол мо онро ворид месозем. Гап дар сар он ки имрӯз хӯрока ё ашёи хуме ки барои тавлиди маводи масалан хӯрокаи омехта ва чорво парранда зарур аст, инам бевосита воридотӣ аст. Вақте ки масалан ҷаҳиши доллар ба назар мерасад, воридоти чунин намуди масалан ашёи хомам таъсиргузор мешавад ки боиси баланд гардидани арзиши аслии истеҳсоли тухм ва ба ин васила нархи он оварда мерасонад ки мо инро бар алом мушоҳида карда истодаем. Хоб дар масири хайди шакар мо гуфта гузаштем ки имрӯз пурра воридотӣ аст ва ҳастанд баъзе имкониятҳое ки аз рӯи таҳлилҳои мо ки масалан истеҳсоли масалан шакарро дар дохили кишвар ба роҳ монем, аммо барои ҳалли ин масъала боз баъзе масъалаҳои дигаро ҳаллу фасл кардан дар кори имконияти ин пайдо шавад. Дигар сабаби болоравии нархро ман ба андешаи ман ин ба таври сунъӣ боло бурдани масалан нархи маводи ғизоӣ аст. Мо мушоҳида кардем ки имрӯз баъзе соҳибкороне ҳастанд ки суистифода аз масалан вазъияти ба амал омада ва гирифтани фоидаи барзиёд ҳатто молҳое ки то болоравии нарх ворид шуданд ки ин дар муқоиса бо маҳсулоте ки дар айёми болоравии масалан қурби доллар ба вуҷуд омаст бо ҳамон нарх ба фурӯш мегузоранд ки ҳолон ки онҳо аз болоравии қурби доллар арзиши доллар зарар надидаанд, аммо бо вуҷуди бо мақсади ба даст овардани фоидаи барзиёд, яъне бо ҳамон нархи масалан пешина ба фурӯш гузошта мешаванд. ҳолон ки агар ин масъала риоя карда шавад, як рақобат ба вуҷуд меояд дар бозор ки метавонад боиси мӯътадил нигоҳ доштани масалан нарх оварда расонад. Яъне як нав рақобати носолим. Бале, бинед агар хоб тоҷире ки то болоравии арзиши доллар маҳсулот ворид кардааст ва захира дорад, уна метавонад бо нархи пештарае ки дошт ба фурӯш гузорад ва он маҳсулоте ки бо таъсири масалан яке масалан дар натиҷаи болоравии қурби асъор ворид шудааст ва қиматаш кам болотар шудааст, дар ҳамин вақт рақобат ба вуҷуд меояд. Метавонад масалан то андозае нарх мӯътадил нигоҳ дошта шавад, танзим шавад. Бинобар ин ҳамин мутаассифона аз ҷониби соҳибкорон баъзе соҳибкорони манфиатдор риоя намешавад ки ба болоравии нарх ва камчинии молу маҳсулот оварда мерасонад. хоб дигар сабаби болоравии нархро ман дар зиёд гаштани ҳаҷми талабот нисбат ба пешниҳоди молу маҳсулот аст. Вақте бинед вақте ки яъне ки ин талабот масалан нисбат ба содирот зиёд мешавад, дар ин муддат яъне камчинӣ болоравии нарх ба вуҷуд меояд. Бинобар ин ман фикр мекунам ки чунин вазъам яъне ки вазъ нигаронкунанда аст. Бинобар ин бояд талабот яъне ҳамон ҳаҷми талаботе ки лозим аст бояд ба ҳамон андоза бояд яъне молу маҳсулот пешниҳод карда шавад. Ин дар кадом масалан
ҳолат ба вуҷуд омаданаш мумкин. мо имрӯз мушоҳида кардем ки ҳатто имрӯз дар ҳамун баъзе нуқтаҳои фурӯше ки аз ҷониби давлат бо мақсади мӯътадил нигоҳ доштани нарх пешниҳод карда мешавад, ҳатто шаҳрвандоне ҳастанд ки аз меъёри талаботи оилавӣ барзиёд харидорӣ мекунанд, ки ин боиси яъне зиёд шудани талабот ва кам шудани пешниҳод мегардад, ки дар натиҷа ҳам нарх ҳам масалан метавонад боло равад ва ба масалан камчинии маҳсулот оварда расонад, ки ин ҳам яке аз сабабҳои дар боло зикр кардам метавонад бошад. Дар натиҷаи масалан ба эҳсосот, ба бовар кардан масалан ба овоза ва масалан овозаи беасос, ҳатто баъзе маҳсулоте ки масалан хусусияти дуюмдараҷа доштанд, масалан ба мисли сирпиёз бинед то 100 сомонӣ, яъне чандин маротиба афзоиш ёфт. Яке аз сабабҳои асосии ана ҳамин ҳолатам ин аст, ки масалан вақте ки маърифати масалан ёки маданияти харидорӣ аз ҷониби баъзе шаҳрвандон таъмин намегардад, ба таҳлука дода мешаванд, маҳсулоти барзиёд мехаранд, талабот зиёд мешавад ва дар ин муддат соҳибкорон суистифода мекунанд ва моли маҳсулотро масалан аз нархи муқаррарӣ болотар ба фурӯш мегузоранд, ки дар натиҷа боиси яъне болоравии нарх ва камчини маҳсулот овардан мерасонад. аз нигоҳи шумо ба вуҷуд омадани пандемияи COVID-19 оё дар анамин ҳолат таъсир гузоштааст? Яъне хуб камчин шудан ва камтар ворид шудани маҳсулоти ниёзи аввалия аз ҷониби соҳибкорон метавонад як омилаш пандемияи COVID-19 бошад аз нигоҳи шумо? Дар айёми пандемия масалан соҳаҳои ғайриистеҳсолӣ бештар масалан зарар диданд, аммо дар воридот мо мушоҳида кардем, ки ҳатто дар айёми пандемия масалан воридоти мол умуман қариб ки бемаҳдуд буд, маҳдуд нашуд ва ин ба болоравӣ фикр мекунам нарх, болоравии якбории нарх ва камчинии маводи ғизоӣ оварда расонида бошад, аммо дар масири кам шудани масалан камчини асъори хориҷӣ таъсир гузошт. Вақте ки масалан хуруҷи пандемияи COVID-19 хуруҷ кард, дар натиҷа масалан роҳу марзҳо баста шуданд, ин бевосита масалан ба воридоти асъори хориҷие ки бо асъори хориҷӣ маҳсулот ворид мешуд таъсир гузошт. Масалан агар ҳамин пандемия аз як тараф ба коҳиш ёфтани масалан шумораи муҳоҷирон ва интиқоли маблағи масалан муҳоҷирон таъсир гузошта бошад, аз ҷониби дигар дар ҷалби сармоягузории хориҷӣ махсусан бо доллар таъсир гузошт, ки инам яке аз сабабҳои камчинӣ яъне боло рафтани қурби доллар шуд ва боиси он гардид, ки соҳибкорон дар масъалаи дарёфт кардани доллари амрикоӣ барои ворид намудани маҳсулот яъне танқисӣ кашидан ва рӯ овардан ба бозори сиёҳ. Бинобар ин ман фикр мекунам бештар ба ҳолон ки дар гардиши савдои хориҷии мо то андозае таъсир расондааст, вале мо мушоҳида карда дида истодем, ки ҳаҷми воридотам дар ин давра то андозае боло рафтааст, яъне то андозае яъне болоравӣ ба назар мерасад, вале дар масъалаи ҷалби сармоягузорӣ махсусан сармояи мустақими хориҷӣ бо доллар таъсири ҳалкунанда расонид. Бале. Вақте ки ҳаҷми воридоти доллар кам шуд бо ҷалби масалан сармоя, инам камчини масалан асъори хориҷиро ба вуҷуд меорад. акнун ба фикри шумо чӣ кор бояд кард дар ростои ҳамин вазъ? яъне сар карда аз сохтору идораҳои давлати масъулини ки бевосита ба назорати ҳамин ҳолат машғул ҳастанд, чӣ корҳоро бояд рӯи даст бигиранд, то мо тавонем як тавозуни муқаррариро дар бозори имрӯзи кишвар ба миён биёрем? Пеш аз ҳама ин таваҷҷӯҳ намудан ва дастгири бозам бештари бахши хусусӣ аст. Бахши хусусӣ ба он хотир, ки соҳибкорон ки бевосита ба истеҳсол ва коркарди масалан ниҳоии маҳсулот машғул ҳастанд, ба он бояд яъне таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шавад, имтиёзои бештар дода шаванд, ки онҳо ҳавасманди масалан истеҳсоли маводи аввалияи ғизоӣ ба монанди масалан равғани растанӣ бошанд, дигар маводҳое ки
воридот ивазкунандаанд ё ки ҷомеа ниёз дорад бештар таваҷҷӯҳ намояд. имрӯз бинед ки вақте ки ташаккули маҷмӯи маҳсулоти дохилияи мо ки зиёда аз 70% бевосита дар бахши хусусӣ тавлид мешавад, пас ин баёнгари он аст ки хоб рушди иқтисоди миллӣ ва таъмини аҳолӣ бевосита, яъне аз бисёр ҷиҳат ба рушди ана ҳамин бахши муҳими иқтисод вобаста аст. яъне ки ҳар андозае ки ин бахш дастгирӣ ёбад, ҳар андозае ки ин бахш яъне ки боз имтиёзои бештар зоҳир карда шавад, инҳо метавонанд дар мӯътадил нигоҳ доштани бозор, нарх ва дар таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти масалан истеҳсолоти ватанӣ ва коҳиш додани ҳаҷми воридоти маҳсулоте ки имконияти онҳо дар дохили кишвар вуҷуд дорад, яъне бештар сафарбар мешаванд, ҳавасманд мешаванд. Албатта имрӯз ҳаст барои фаъолияти соҳибкорӣ қариб 109 имтиёзҳои пешбинӣ шудааст ва аммо бо вуҷуди инам ҳастанд баъзе мушкилоте ки имрӯз соҳибкорон масалан сатҳи ҳавасмандӣ ба ташкил ва пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ, махсусан соҳибкории соли монеа ба вуҷуд меоранд. Бинобар ин аз сохторҳои марбута масалан кумитаи давлатии сармоягузорӣ ки бевосита ба сохтори бахши хусусӣ машғул ҳастанд, кумитаи андоз ки бевосита танзимкунандаи низоми андозбандӣ бо имтиёзу бо сабукиҳои андозӣ нисбат ба соҳибкорон, махсусан соҳибкорони истеҳсолӣ ва дигар мақомотҳои марбута бевосита танзимкунандаи рушди фаъолияти соҳибкорӣ, инҳо бояд ба масъалаи босам, яъне таваҷҷӯҳи босам бештар ба рушди соҳибкории истеҳсолӣ ва коркарди ҳарчи бештари масалан ашёи хоми ватанӣ то ҳадди ниҳоӣ бояд таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намоянд. ин имконият медиҳад ки масалан бозори дохилии мо бо маҳсулоти ҳаҷми истеҳсоли бозори дохилӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ бештар таъмин шавад ва ҳар андозае ки бозори дохилӣ масалан бо истеҳсоли ватанӣ таъмин мешавад ва воридоти он кам мегирад, дар ин муддат масалан як рақобати солим ба вуҷуд меояд ва як масалан ҳам рушди иқтисодиёт таъмин мегардад ва ҳам сатҳи зиндагӣ ва баланд гардидани масалан сатҳи даромаднокии аҳолиам оварда мерасад, чунки ҷойҳои кори навам пайдо мешавад. дар ин росто мардуми кишвар чӣ роҳро бояд пеш бигиранд то ин ки метавонанд таъсиргузор бошанд дар ҳамин камчин нашудани махсусан маҳсулоти ниёзи аввалия? бинед пеш аз ҳама якуме ки ба таҳлука бояд масалан шаҳрвандон нарафтанд, чунки имкониятҳои истеҳсолӣ дар дохили кишвар вуҷуд дорад ва ҳар як шаҳрванд агар он тавре ки масалан пешоҳои миллат қайд намуданд, яъне он заминҳое ки дар ихтиёри онҳо қарор дорад, он хоҷагои деҳқонӣ фермерӣ ба ки ҳамчун субъекти фаъоли соҳибкории инфиродӣ дар бахши аграрӣ истифода амалӣ менамояд, ин заминҳоро бояд васеъ истифода баранд, самаранок истифода баранд ва ҳарча порча замине ки доранд самаранок истифода баранд. ин метавонад то андозае ҳам яъне ба камчинии маводи аввалияи ғизоӣ ба монанди масалан тухм ки 100% истеҳсоли он дар масалан деҳот ҳар як оила метавонад инро масалан ба роҳ монад, ғалатдонагиҳо ва дигар маводе ки барои масалан шахс лозим аст, яъне ки имкониятҳо дар деҳот вуҷуд дорад, яъне онҳо аз ҳамин дар ин масъала бештар таваҷҷӯҳ зоҳир намоянд. ба ин васила метавонанд масалан оилаи худро таъмин созанд ва ҳам ба қисмати боқимондаи онро ба бозор бароранд ки дигар шаҳрвандонам бозор таъмин мешавад ва дигар шаҳрвандон бо нархи нисбатан дастрас ва арзонтар онро дастгирӣ менамоянд. бинобар ин ин кори сарҷамона аст ва аҳолиам бояд васеъ аз ин масъала истифода баранд, яъне истифодаи самаранок ва мақсадноки ҳар порча замин, махсусан заминҳои обие ки дар ихтиёр доранд, ҳам заминҳои президентӣ, ҳам заминҳое ки дар ихтиёри хоҷагои деҳқони фермерӣ, ҳамчун субъекти соҳибкорӣ дар бахши аграрӣ фаъолият мебаранд. ташаккур мекунем аз шумо барои ширкат дар барнома ва ибрози фикру мулоҳизаҳои бисёр судманду саривақтии пиромони мавзӯи матраҳ. ва бинандаҳои гиромӣ, ёдрас мешавем ки суҳбати мо буд пиромони масоили ҳолати имрӯзи тағйирёбӣ дар нарху навои аксар маҳсулоти ғизоӣ ва
تغییراتی که در بازار اسعار به وجود آمده است با سردار ریاست تحلیل مسئله های صاحبکاری و رشد بخش خصوصی مرکز تحقیقات استراتژی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امینجان آدینه‌زاده و در فراورد صحبت میتوان چنین خلاصه کرد که واقعا اون همه تغییرات و اون همه دیگرگونی هایی که در نرخ و نوای محصولات غذایی و بالاروی قرب اسعار خارجی به وجود آمده است خب موقتی است و چیزی از همه مهم این است که ما و شما هرگز باید به تهلکه داده نشویم و همه این حالت هایی که به وجود آمدند موقتی هستند و حتما که در مدت کوتاه‌ترین این همگی باز می آید به حالت مقرری و زندگی خوش و خوب را به شما تمنا داریم. اینجاست انجام برنامه نوبتی صحبت روز. برنامه‌های دیگری شبکه جهان‌نما ادامه دارد.